Салом алейкум бардаро, подписчикои канали Топ Мошино, ҳама каса созен хубен, монда нашида гаштем гуфти гапо да ғарибиё. Бардаро ма садқа мисли ҳар вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем, бозор да гуфти гапо мо фир додагем. Чӣ намуд мошин мақбула шумо да бардаро бинависен дар комментария, насиб боша ҳафтаи дига омада ба навор мегирем. Аки бисёри бардаро комментариё да мақсад менависам, мо ҳам успед намекунем, мо ҳам шумо ҳам бифаҳмем, мо ҳам шуморо мефаҳмем бардаро. ҳам хе дастгириётон хуб рафтан бигам қарсак да таъйида тараф меша бо мо сахтарак режим аз сах мекунем навора бисёртар мепартоем. Бардаро нигоҳ кунеда чӣ хеле ки медонем ана спонсори кори мо бахши ада дақиқа вақтона мегирам. Спонсори кори мо ҳамин старт бозии бурдно ки мо рафтаиста ки миқдори чиптои кам қатияк. Бардаро навора представит кунед шумо навор қариб 10,000 просмотр. 10,000 ҳамин 4,000 одам як донаи чипта бихара партоя бас савҷе. мо байни як рӯз ду рӯз оҷе гуфти гапо ҷамъбаст мекунем, финал аниқ мекунем. Чикор мекунем як дона чипта бихар просто барои страховка парту. Диди ки занг задам омади шо ҷоизаро бурд кард ё конвертои пули ё ки بدونه که شانسی برد زیاده مقدار چیپتا کم کشید باردارو بدونه همین چند مقدار چیپتا کم شه همون شانسی برد شما دا زیاد میشه و همین خاطر باردارو از شما احترامونه خواهش میکنیم بدونه همه کسا دستگیری کنه چند قد دستگیری میکنیم ما هم طرفدار شما میشیم همون قبا ماشین ارزان نرخ گفت گپو زور سیانکا میکنیم پیشکش شما میکنیم هزار عمل برای دقتتون زنده و سربلند باشین که جای دا باشین نباشین آباد باشین رفتین نواری ماشین بازار توفیق تماشا میکنیم مرحمت бардаро боз як сечкачаи навбатии простой. Комплектация классик, нархи дастрас бардаро марамад яги дечак не нархи гарени дастрас арзон. Уҷад утилизация дора 4 балнаки нав ягла яхела. Марамад яги дечак мезанем бардаро марамад ҳолати тараф. Бо бам пеқафош элеганзиб да бардаро. Танаш шак раска талаб нест бардаро марамад ҳолати салон дарои қафоручне салон тоза бардаро паталокшам топ тоза. Хулас мошинча дырна берна кор надора марамат ҳолати апшифко коробка боша механик ё капо чой кака люкам доштай бардаро марамаз як ҳолат моторша мебинем авио мотор як гашти хидиш барда заводской марамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш варид нест наш боша бардаро 37,000 сомон срочни боз муомила меша рақамо табугака 900 01 марама рақамо зер наводай занг зани дар тамос рӯи алоқа дабрем бардаро марамат бардаро пелбечка соз 99 яка 1999 сол объём тайнировка уҷатош шанқа яка уҷатош ямо тайнировкаш думоҳо марамат як гиде чарх мезанем бардаро хулас як гиде чарх мезанем гуфтем ана уҷатош ямо тайнировкаш боша думоне ки нархи дастаст мебинем биёем бо пеш савдо кунем хайдорӣ кунем брем хулас бардаро танаш краска талаб нест марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем задни вид камера марамат отсекои қафош не ки нозада ҳама пломбои заводскои худаш марамат ҳолати тараф ҳолати салон шудем бардаро де тарафа мултирул коробка боша механик кондиционердор бардаро телевизорча задни вид камерача ё капо чои кака маназ я ҳуя яка ҳуя айҷа бардор абиё мотори як гишаши 16 бардаро ҳолати фартуки пеш чашко варид нест хулас нақш боша бардаро 40,000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 552 45 57 57 марамад рақамо зер наводай занг зане дар тамос бураем ассалому алейкум бардаро ва бардарои подписчикои канали Топ Мошино ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин то ки уже миқдори чиптаҳо камош модай насиб боша ягон ду рӯзода уже финалша аниқ мекунем чанд қам хе дастгириҳо зиёд шидан мегирам қастаратса мекунем ки тестар бозиро бигзаронем тестарак ҷобаҷо кунем мошиноро барем хона ба хона биспорем бардаро пешакӣ бигумтон ки кадоми мисол ҳамин шоҳҷоизои мора фарқ надора 23 мезана 22 мезана намезана рашотоша бигира ки хона шонда мебарем мемонем ба гуфти гапо хиши хирсандӣ мебарем хона ба хона ҷобаҷошон мекунем дутаи дига BMW E39 дига мондагим ки заряжиниян мошинои хеле стбс намекунам барои хеле сағирои гуфти гапо қади куча мондагим ки хундарҷушанку барои ҳамо мондагим медонем рақамои мо зери навор данонтон садқа ҳадди ақал ҳичи не 3 дона чипта хайдор ку яке гуфти гапо дар насиба динамиё мешаванд успед мекунӣ соҳибиш мешавад
بچه‌ها سلام علیکم. نگاه کنید я советом метам ана ҳаракат кинен миқдори чиптаи кам дар риск кинен. кирои риск кардан миқдори чиптаи кам қатӣ. баъзеҳо миқдори чиптаҳошона намегирам барое ки 30-40 ҳазор чипта то представь ки 30-40 ҳазор дар як алавои пар дар байни ҳамон билетҳо гум мешай. фаҳмиди шерина 6999 дона камай хай дар ҳамин қадар чипта инам хеле састав туғри гирифта бо болои падарка дора 3 таши ҳастам 10 табиги ята падарка бо 50 табиги айфон падарка. нигоҳ кунед айфон падарка шероинар бо мошина зади то дари хоната мебара. ягон чи расход намекунад то дари хоната мебара. я дастгири чаш кинед насиб боша оянда мошинои ана даф атеко спринтер портер хай мошиное ки 2-3 сол пеш мемонде манам хеле мошинои соз вагони хеле гаштаги не 03 не мақсад транзит тайёр хит кади радной ай дигар ҷо вардаги не ай хуҷан меорем хитон медонем ки ай хуҷан меовардем шероинар. барои ҳамин ягон гапи чӣ гуфта бошем бахши шероинар марҳамат метавонем ки мошиноро тамошо кунем ҳисоб кунем бирорен калкулятора ҳисоб кунем баъд чипта бигирем. хай дарчи мерем навора тамошо мекунем рақамҳо зери наворда ҳаста ягон нофаҳмӣ боша нависен ҳамаша қоидави мефаҳмонем кадомит боварӣ надоред гарен машиник бисёр шидага боварӣ надошта бошем биёен рӯзи бозиш иштирок кунем айдари барабанд чипта бигирем бирорен шероинар бо охири чида бозида чиптаҳоро мебаранд дона ба дона бихонем ки ҳам чиптаҳотон ҳаста ё не. ҳазор раҳмат ба диққататон зинда сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен шербачаҳо обод бошен дарчи рафтем навори мошинбозора тамошо мекунем. марҳамат бардаро боз як опел ашкаи навбатии бачаҳо бениҳоят хоҳиш мекунам ашка караван тимболи мотори 1.8 қаврға қайда марҳамат бачаҳо видеоро нагзонда бо диққат тамошо мекунем. солш ҳафта 2006 сол ҳуҷҷатош чанд қаяка чанд ҳана 4-5 моҳ дига ҳуҷҷати солнаш мондагӣ ҳана бамперои пешани вателфар свечам бад нест бардорам марҳамат ҳолати қафош диска калпакҳои заводскои худаш марҳамат ҳолати тараф як ози ҳолати салонша мебинем дар рӯи қафо ручной марҳамат ҳолати салон потолокш тоза дар пеш электра ду тарафа мултирул круиз контрол коробкаш боша механик бардару гап хабар ё капоча кишоака оз як ҳолати мотор шанем моторш бардару як гашти қаврға энам ё яка биё биё хулас оз як ҳолати мотор шанем хай диска на мошинча хай ки ё сборка европаша бе капоча кишода мегака абиё мотори як гашти қаврға аккумулятораки нав дошта бардару фуки мошин нозада чашкош ҷошда мотори як гашти қаврға хулас нарх боша бардар 69 000 сом боз муомила мешава рақамо чанд яка 988 39 99 72 марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамоза лайкора бардаро фаромӯш накунед. марҳамат бардаро хундай аванте солш 2008 сол бардаро лабавои блик люкдор гап хабар диска калон мошин киштаги хай 570 заводи тай бардаро аҳамият наметем акаҷон бигзарем дар номи садқа тана шиша краска талаб нест бардаро марҳамат ҳолати тараф бамперои қафо датчик партроника я бор багаж овико марҳамат як ҳолати багаж мебинем бардаро оз як ҳолати багаж мебинем атсекои багаж ҳама ҷош дай бардаро мошин бензини холиб дай бардаро нархи дастрас мепартонем биёем устодтон қати харидорӣ кунем дар рӯи қафо электропакет салон кожни салон потолокш тоза люкдор стили комплектация X-вори 4 дар электро блокировка дор бакаҳои қачавак ду тарафа мултирул коробкаш автомат обогрев сидени климат контрол кондитсионерчаш як кор кардеста бардо мошин заводид кор кардеста намегӯ мошин заводид кор кардеста кондитсионерчаш ака мега я хабиё капочойко нархи дастраса хулас абиё мотор боша як гишаши мотор майдои хадаҳои донс бардаро марҳамат ҳолати фартуки пешам нозада нарх боша бардаро 75 000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугу ака 990 22 42 марҳамат рақамо зер навода занг занед харидорша дар авқа буроед марҳамат бардаро мерседес е класс 212 кузов рестайлинг бардаро солш 14 ё 15 ҳа 2014 рестайлинги тозаи мошин бардаро марҳамат як гирди чарх мезанем бардаро марҳамат дискачои рогатка 4 балон нав як глай хила тана шиша краска талаб нест марҳамат дискои бугем рогаткаи AMG пакет бори бардаро марҳамат як гирди чарх мезанем спойлерош задагӣ чотки хай мошин худаш бардаро рестайлинг бамперои қафо задни партроника дар рӯи қафо электропакет салон кожни салон бардаро потолокш тоза люкам дора
без ключевой доступ дора бардаро. Хулас блокировка дар 4 дарш электро, регулировка бакои қачавак, липсток, автопилот, ду тарафа мультирул. Коробкаш боша хайо вариатор мешавам бардаро, липсток бардаро. Обогрев сидени, дугзони климат контрол, монитор, изолатскои, то педалош бардаро, AMG бидай бардаро, марамат хулат педалош дидесем. Стили AMG пакет вори рестайлинг шабио капо чой кака. Европа барои ки Европа фақат ҳам хел меянд. Европа бардаро ҳами хубиш дар чекиан тозам комплектатсия зур меяд. این مقصد 212 سالای 10 11 12 13 کدگی نیست. این تازه 13 اورجینال باردارو. خوشو شبینه. ابیو موتور این چنده دو دیزل ها. دیزلش بوده دیزل توربو مرامت ولات فارتوکی پیش مرامت ولات اتسکو. ماشین کی جوش زدگی اکا؟ ندارن زدگی. ناش باشه باردارو 155,000 اکا. 155,000 سوم باز معاملهش واریانت علیش هست اکا. واریانت علیش بچی اکا. خلاص های ماشین ارزان داشته باشه نوارمات واریانت های علیش هم بوده. رقمو تا بگو رئیس 551 94 تانه مرامت رقمو زیر نواده زنگ زنه در تماس برین.